Салом, бародаро ва тамоми бинандаҳои канали мо. Бародаро, худо хоста боша, имрӯз мо бо ҳамроҳи шумо марка телефон Samsung, моделаш G2 Prime 2010. Телефон кода ғалтидагия. Чӣ кода ғалтидагия? Телефон Google аккаунта привязка кардагӣ буд, Play Market регистрация кардагӣ буд. Google аккаунт Play Market данныеша удалить накарда, телефона сброс додагиянд. Телефона баъди сброс додан разблокировать карда намешавад. Вақти далее, далееро меҷиқӣ, иҷода логин, пароли почтаи телефонда привязка кардагӣ, телефонда мақсад соединить кардагиро мепурса. Логин, парола баъзе бародаро баъди регистрация кардан ё чун мебуранд, ё ки ҳамон чизои данныеи нависондагишона ягон ҷо гум мекунанд. Ба ҳамин хотир дигар ягон кор кардан наметавонем, далее дигар намешавад. Телефон: введите адрес электронной почты или номер телефона, с которым был связан телефон, мегӯяд. Мақсад, вай данныеро мо надорем. Чӣ хеле медонем, бародаро, гумаш кардагим, чӣ хеле шидагиай, надорем. Барои моро чӣ дар корай? Аввалин чизе ки ба моро дар корай, мо бояд Wi-Fi дошта бошем. Телефон бояд интернет, ҳамин телефоне ки дасти мо дар бояд кушоемаш, бояд интернет дошта боша, ё Wi-Fi да гирён кардагӣ боша, ё ки симкартаи интернетдор телефонда мондагӣ боша, интернети телефон гирён боша. Автоматически симкартаи интернетдор ҳамин телефон гирён мешава худаш интернеташ. Дуюм, чӣ дар кора ба моро, бародаро? Дуюм, логин, пароли Google аккаунт. Ягон Google аккаунти кор мекардагӣ, реально кор мекардагӣ вуҷуд доштагира, Google логин, паролш, то есть дар корай барои разблокировать кардани ҳамин телефони мо дар кор мешава, лозим мешава. Баъд мо метавонем ки данныеро бо ай телефон тоза кунем. Ҳозир мебинем, бародаро. Мо телефона Wi-Fi да аввал включать мекунем, подключать мекунем ё интернет да подключать мекунем. Се бор ҳами кнопкаи мобайна меҷиқем, функсия TalkBack гирён мешавад. Функсия TalkBack, бародаро, барои одамои куру, барои одамои зрениешу паст, барои ҳамои функсия TalkBack гирён шуд, бародаро. Болои экран да ҳамин хел ҳарфи L мекунем, L англисӣ. Настройка синтез речи, настройки синтез речиро ҳамин хел як бор выбирать мекунем, дастмонхатӣ гир сабз мешавад. Ду бор дига тез тез болош далағат мекунем, бародаро. Анаи настройкида мо медиҳем. Ана боз мо бояд функсия TalkBackа обратно хомӯш кунем. Барои хомӯш карданаш бо се бори дига кнопкаро меҷиқем. Функсия TalkBack хомӯш шуд, бародаро. Назад мебурем, бозам назад мебурем, бозам назад мебурем. Мо дар настройкаи телефон ворид мешавем, бародаро. Настройка телефон иҷода медроем, экран блокировки и защитада медроем. Иҷода медроем, другие параметры, другие параметры безопасности да медроем, администраторы устройства медроем. Ҳаминҷа медроем, бояд анами удалённое управление, анамин бояд хомӯш кардагӣ бошад. Мақсад, дар бисёри ҳолатҳое мешавад гирёнае. Агар ҳамхел гирён боша, мақсад, агар ҳамхел гирён боша, ҳамира хомӯш кардан дар кора, обязательно бояд хомӯш кунем. Медроем, нигаҳ мекунем, функсия обязательно бояд хомӯш кардагӣ боша. Мебурем назад. Иҷода назад мебуроем, бародаро. Неизвестные источникиро гирён мекунем, гирён мекунем. Назад мебуроем, руководство пользователя да медроем. Иҷара убрать мекунем, строчкаи болода поисковик да набрать мекунем, менависонем Т Е С Т Д П С Д П С скачать, поиск. Медроем иҷа, скачать APK-ро лағат мекунем. Бахши боша, бародаро. Алҳамдулилло. Баъд за Закладки да медроем, мебахшед, журнал да медроем, журнал загрузок да медроем. Чӣ хеле мебинем, иҷа тест DPC скачать шидагиай. Рағат чӣ мекунем, бародаро? Установить чӣ мекунем? Открыть мекунем, далее лағат мекунем, принято лағат мекунем, настроить, окей. Бозам лағат чӣ мекунем, бародаро? Установить чӣ мекунем? Открыть чӣ мекунем, бародаро? Далее удалить, принять, настроить, окей. Бозам медроем, бародаро, строчкаи болода add аккаунта выбрать мекунем, далее лағат мекунем. Иҷада, бародаро, аккаунти худмон доштагира, аккаунте ки кор мекуна реально, ай худмон вадид мекунем, менависонем Google аккаунти худмона. Далее неправильный адрес Gmail. Сейчас ҳозир мебинем бо. Паролша, бародаро, понятный причина қати нишон наметем шумода. Принимаю, принимать мекунем ҷаша. Финиша лағат мекунем. Назад мебурем, бародаро. Бозам назад лағат мекунем. Оля, телефони мо чӣ хеле мебинем, бародаро? Телефони мо чӣ хеле мебинем, бародаро, разблокировать шид. Телефон кор кардааст. Ана ака барои данные худмонро удалить кардан медроем иҷа облако и учетные записи да медроем, учетные записи да медроем, Google аккаунт да медроем, я бор дига болош да и се точка да лағат мекунем, удалить учетные записи. Здравствуйте, уважаемые. Здравствуйте. Данные угла удалить кардан пас, бародаро, меброем қафо, меброем. Баъд данныеро удалить кардан, бародаро, мо метавонем телефон, агар телефони клиент боша, сбросить кунем, ки ягон данные худмон намона, ягон приложение даркорӣ намона. Аз сари нав сбросиш мекунем, телефон гирён мешава, настройкаш мекунем, тамом кор мекунад. Бародаро, лайка зер кунед, видео маъқул шидаги боша, комментарий нависонед, сайда ҳатман подписаться кунед, бародаро, ҳам видеои моро поделиться кунед, ки то дигар бародароам аз ҳамаи видеороликҳои мо бохабар бошанд. Боқӣ Худо нигаҳдор, дар паноҳи Аллоҳ ҳама каса.